ватан ва дуруд ҳамватан. Умедворам якояке шумо хуб, сиҳат, саломат бошед. Имрӯз эфир набаромада будам, хеле ки як чиза гум кардагӣ бар ин шидам. Ба ҳар ҳол як дар бораи каме ҳам боша маълумот, ояндаи Тоҷикистон ё ҳукумат чист, аслан ҳукуматдорӣ чист, ватан чист ва ватандорӣ чист, каме гуфтам ки фикр назари хидма бугум, суҳбат кунам ва шумо метавонед фикр назаротонро зери коммент бинависед ва кадоме ки бо канал доред, метавонед шумо фикр назари худтона дар каналҳои худтон ошкор гуфтан бигирем. Баромада аслан дар ҳар як ҳукуматдорӣ бояд як механизме созӣ ки, яъне ки як чӣ хел ки соат кор мекунад ку, барои нам соат як механизм сохтагӣ ҳастанд, кадомеш ба тариқати кор мекунад ва кадомеш дигаш пир мекунӣ, хел заводить мекунӣ, кор мекунад. Ва мушкилии қафо рафтани Тоҷикистон ва ҳамин аҳвол омада задани Тоҷикистонам набудани ҳамин механизм аст. Дар набудани механизм бигем ки сохтакорӣ кардан, ҳамун аз стилои Сталин гирифтан ва аз стилои ҳамун даврои намедонам гушнагӣ ва ташнагӣ гирифтан, истифода бурдан, ин ҳамин мушкилӣ ҳаст ки Тоҷикистон гӯем ки як механизм сохта натонист, механизми давлатдорӣ бошад. Нест, ин чиз нест. Ҳамин аз ин мегиранд, аз ин мегиранд, аз дигарӣ, аз дигарӣ, аз дигарӣ мегиранд ва дар ҳамун ҷа мешинанд байни худошон. Ҳамин як 12-13 та пиргуз шиштагӣ дар ҳамун ҷа советникҳои Эмомалӣ Раҳмонанд ба номи худшон, оно совет метанд ва Эмомалӣ Раҳмон ба совети ӯ кор мекунад. Чӣ кор кардан дар кор, чӣ кор кунем, ки дарс кунем гуфта, яъне кор мекунад. Агар ки Эмомалӣ Раҳмон яъне камтарак агар мафкураи инсонӣ медошт ва ақл медошт, ки медонист ки яъне бояд ватана сохтан дар кор аст, барои сохтан яъне ақл, заковат ва инсони лозимӣ дар кор ҳаст. Албатта ки ва то ин вақта гӯем ки бисёр барои худаш аз ҷавонҳо гӯем ки советникҳои хуб тайёр мекард дар гуногун хориҷҳо, дар тамоми давлат, аз давлати исломӣ саркардагӣ то давлатҳое ки гуфтиам гапо аз ҳама гуфтиам бединтарин давлатҳода бояд ҷавонҳоро роӣ мекард ва ҷавонҳо аз уҷа таҷриба мекарданд, барои худшон мехонданд, меомӯхтанд ва бигем ки пас аз он омада ба Эмомалӣ Раҳмон бигем ки аз мушкилиҳо тавсияҳо медоданд, чӣ кор кардан дар кор, яъне дар ин ҳолат чӣ кор кардан дар кор, дар ҳолати дигар чӣ кор кардан дар кор, дар ҳолати се чӣ кор кардан дар кор, дар ҳолати чор чӣ кор кардан дар кор. Ба Эмомалӣ Раҳмон метавонистанд ки оно ба Эмомалӣ Раҳмон метавонистанд ки оно як тавсияи ватандорӣ битанд, як тавсияе битанд ки ба ӯ тавсия ватан сохта шавад. Албатта мушкилии Эмомалӣ сари ӯ буд ки ҳамун якчандта пиргузорро дар гирдаш ҷамъ карда, соф ақидаи бигем ки стализм, сталинизм, ақидаи ленинизм қатъӣ кор мекардагӣ, соф ном мусафедо бигем ки омадан дар сари мо ҷавоно, бигем умуман ояндасоз, ин ватан бисёр аст ҷавонои ояндасоз, дар болои ино омадан раҳбар шидан, дар болои ино раҳбар шидан ва нахостанд ки ҳамин раҳбариро бигем ки ба ҷавоно битанд. Агар ки ино фоида ва ояндаи ин миллату давлат агар ки фикр мекарданд, агар ино фикр мекарданд, албатта ки бигем ки барвақт уже ҷойҳоро холӣ карда буданд, ба ҷавонора имконият медоданд ки то ки ҷавоно бигем ки ватана бисозанд. Ё дар қиссаи ватан набудагишам нишонаш инами нишона ҳаст ки ино аслан дар қиссаи ватан нестанд. Ино дар ҳамун шиками худшонанд, ино дар дуздии худшонанд, ино дар хӯрдани худшонанд. Дигар парво надоранд чӣ мешавад. Ҳадди ақал, Ҳадди ақал аз инсонҳои лозимӣ барои худшон як группае насохтанд, як чизи лозимӣ насохтанд, ки чи агар государственный чиновникҳо ҳам набошанд, яъне мегӯем ғайри давлатӣ аз ҷавонои, мисол гирем, Далер Эмомалӣ буд, мисол гирем, унав ҷавони бародари журналисти дигар буд, на Завқи Бек буд, одамое ки мафкураи, яъне ояндара дида метавонанд, кур нестанд, фақат инами ҳозира бибинанд. Инсонҳое ки ояндара дида метавонанд, фардора дида метавонанд, бас фардора дида метавонанд. Аз ин хел инсонҳо чем кунҷи зиндон бурдан, чем зиндон кардан, инора намедонам ки хаб кунанд, халқ тупой шава, ин баръакс зиёни худш аст. Давлат қашоқ мешавад, давлат қарздор мешавад, миллат гадо мешавад, миллат дарбадар мешавад, миллат мардикор мешавад. Яъне сохта наметавонанд ҳичи. Барои чӣ? Барои он ки каллаҳои лозимира пушти зиндон кардан ё тай қабр кардан. Одамое ки лозим буданд, бояд бисозанд ин ватани, ин давлат. Ва унам чорта пиргузе ки нами як кусок шашлик кишпте кун шаметан, унаму чор пиргуз қатъи ино омадан ватан сохта истоданд. Хиди Эмомалиам аз он ҷумла, аз ҷумлаи ҳамҳо. Ино ба сари моро омадан ватан сохта истоданд. Ино мехоҳанд дар сари мо ватан давлатдорӣ кунанд. Албатта ки ино аслан давлатдорӣ карда наметавонанд. Гарчанд оне ки фарзандои иноам биёянд, давлатдорӣ карда наметавонанд, барои ин ки табиат ва зиндагии ино, яъне мегӯянд ку, парранда дар ҳелча дидагиша мекуна, мегӯянд. Иноам ҳамо фарзандои ҳамо инсоное ҳастанд, ки ино дидагӣ ҳастанд, чӣ хел падарошон медизданд, меёранд, миллиардора, миллионора мехӯранд, кайфу сафо мекунанд, дар хориҷо мераванд, хона мехаранд, хона месозанд. Хулас, инам хеле инами чизо қатъи ё калон шидагӣ ҳастанд. Яъне ино умуман барои сохтан ё ки барои пешрафт кардани кишвар ё ҷомеа парвое надоранд, фикрам надоранд ва фикрам надоранд. Ҳамин далел ҳаст, ки Рустами Эмомалӣ чандин сол мешава, бигӯем ки то ина дуюмин инсони кишварра гирифтан овардан, аз таможня ва аз фалону аз фистивону аз пистивонуш, аз ҳамаи ҷош вазифа додан, Рустама сардор карда оварданаш, то охир пойтахт ва дуюмин инсони дар давлат кардан. Бибинен, агар як чиз, агар як сӯзан тағйир ёфта бошад, дар рӯи ма туф кунед. Як сӯзан агар тағйир ёфта бошад, дар рӯи ма туф кунед. Ҳамон давомдиҳандаи ҳамон мардум азият додан, мардума дар болош зулм кардан, инами рӯзи дуроз, инами давомдиҳандаи кори падарш аст ва бадтар аз падар мекунад, беҳтар не. Барои он ки падар золимира бад сар кард, ин дар хонаи золим калон шид. Ин дар ҷои калон шид, ки ҳукумат, дигар хеле қонун, конститутсия барои вуҷуд надорад. Яъне ин аз ҳама боло истода калон шид. Вай поён намефурояд, ҳеҷ вақт намефурояд. Кадомитон ки мегӯен, ки Рустам Эмомалӣ шава, соз мешава, ё ки дигар кас шава, соз мешава, не, иштибоҳ мекунед. Кадоме дар ҳамин системаи сталинизму ленинизм кор карда омада истодааст, то имрӯз тақлид ба ҳамун корҳои ҳамо карда омада истоданд ва ино оянда сохта наметавонанд. Барои ҳамоам кишвари мо рӯз то рӯз, рӯз то рӯз дар ҳамон чиқрӣ монда рафта истодааст. Ва бигӯем ки муллоҳои мо рӯзи дуроз еврея, бигӯем ки, таъна мекунанд, кофир меган ва ғайра меган. Аммо кофирҳо парвои ту вори мусулмон надоранд, ки ту чӣ кор кардести. Задестанд, давлатошон пеш, кишварҳошон пеш, илм пеш, тараққиёт пеш, зиндагӣ пеш, ҳамаи чира пеш бурдан. Гуфти ҳамн гапо, то кайҳону то ҳамаи ҷора космосу спутник, ҳамаи чира доранд. Ту шиштаи ҳолиам, гуфти ҳам гапо, даам хонаи бонгиву рӯзи дурост нафрат ба ким киё мекунӣ, мегардӣ. И аст проблема. И умуман ҳар соҳае ки мо дорем, аз дин саркардагӣ то дунё, то намедонам фарҳанг, маданият, ҳамашон ями як қопча пиргузанд, тамом. Ҳичи нестанд ино, ҳичи нестанд ино. Ҳатто ки Мафкура надоранд дар зиндагишон, чӣ кор кардан дар кор аст, фардо чӣ кор кардан дар кор аст, ку надоранд ҳечи. Фардо чӣ кор кардан дар кор аст, ино намедонанд, намедонанд. На самом деле нест механизм, нест, нест система, як чизе ки бигем ки кор кунад, нест, ҳеҷ чиз вуҷуд надорад. Барои кор кардан ақл дар кор аст, барои кор кардан тафаккур дар кор аст. Уна ҳамун кори Эмомалӣ охи диде, на? Як духтара мега, ягон телефон мекардагӣ дорӣ, кай шу мекунӣ? Рафтааст дар сари чакдон чапотӣ зур мепухтане ки биё дар Душанбе як дуконат бикушом, кор ки душманора ба чапотӣ бикушем. Яки маза ина варениё тапте, набераи ма варениро дӯст медора, чормағза дӯст медора, наберам да мебарам. Инами рӯзи дуруст, инами программа аст барои ӯра, инами давлатдорӣ аст. Ва инами рақс бозӣ карда омадаистем мо ай қафош. Мардум рақс бозӣ карда омадаист. Як олим набромад дар 30 сол, як технолог набромад, як инженер ай ватан набромад. Представить кине, 30 сол умри ки то нест, ман 7 сола будам, ина 31 сол мешавад, ман 38 сола шидам. Мефаҳмед? Эмомалӣ президент шиданда ман 7 сола будам. Ман 38 сола мешавам, ӯ 31 сол мешавад президент аст дар кишвар. Як дона як пешравӣ накардем. Афғонистон ҳадди ақал ба ҳамун фарсудагиш, ба ҳамун бечора ҷанг ҷанҷолаш имрӯз дора ҳамун инженере ки ҳадди ақал як мошин бисозанд, як донаам бисозанд, сохтанам як донара. Мефаҳмед намера мушкилӣ дар куҷо аст? Ва рӯзи дуроз мо мерақсем, шукронаи тинҷӣ кунем, шукронаи оромӣ кунем. Намедонам куҷош тинҷ аст ин ватана, куҷош ором аст. Мефаҳмед намера? Проблемаи аслӣ дар инҷа ҳаст ки ҳукумат дар 30 сол ки инженер бироварда натонист, технолог бироварда натонист, ҳукумат дар 30 сол одамои лозимӣ бигем бироварда натонист. Ин ҳукумат дигар ҳукумат нест. 30 сол ҳукумат ба дуздӣ ва масраф кардани дар сари фарзандои худшон ки бихонанд, фарзандои худшон ҳам намехонанд. Рафтан ким ки ҷода Амрико да Рустама бурданаш, Амрико миллиард миллиард пул ба Рустама сарф кардан то ки одам шавад. Одам шид омад, ҳеҷ нашид, ҳеҷ нашид. Имрӯз ҳам ҳамун давоми падараш рақс бозӣ бояд дар пешаш гил партояд, бирақсанд, камераҳо дар пешаш боша, гирди атрофиш ду одамо дӯстош пеши бар боша, дар пеши ӯ кӯдак, бигем ки инами рӯз аст, инами рӯз нест, механизм нест. Аз ҳамон аввал набуд то имрӯза нест. Тақлид ба ҳамун Сталин карда омада истодан. Ҳадди ақал дар 30 сол Эмомалӣ Раҳмон ҳукумата, депутат, бигем раисо, мэр город ва ғайра ва ғайра, завод, раисои банк, дигар чизо ҳадди ақал дар 30 сол тайёр карда оварда дар вазифа мемонд. Ман открыто мегӯм шумо дар действительно ман дар вақти хониши ман ҷанг буд. Ман не ки ҳаёти дунёро дида калон шудагӣ ҳастам. Мефаҳмам чӣ кор кардан дар кор аст, дар куҷо чӣ кор кардан дар кор аст. Мара зиндагӣ дарсам додагия. Ман университети зиндагиро халос кардагиям. Ман дунёро дидам чӣ хел пешравӣ карда истода. Бояд буомӯзӣ. Натарси аз як инсоне ки университет хондагӣ аст. Натарс, ӯ илми хуб дора. Қатъи ӯ ҳамкорӣ ки, файрод ки, бишнон, вазифаш бите, кор куна. Рих мезанӣ ки инаи университет хондагӣ аст. Метарси инаиш басавод аст, дар кор нест, зиндон кунед. Метарси инаиш аст, зиндон кунед, бикшенаш. Ки қатъи ватан месозӣ? Ки? Унаму 4 пиргуз қатъи дар гирдат то ҳозира кашола карда гаштаисти, то мурданшона мурда рафтаистанд, не ки дар ҳамун кабинетҳо мурдаистанд. Чӣ сохтен шумо дар 30 сол? Ҳичи насохтен, ҳичи насохтен ва давомшам намесозед. Реально. Ва давомшам намесозем. Барои сохтан ақл, заковат дар кор аст ва фаҳмиш дар кор аст ва кор кардан дар кор аст. Ҳар сол зиндагӣ иваз мешавад. Ҳар сол бояд команда боша, бояд командаҳо кор кунанд, дар хориҷо бираванд, буомӯзанд, таҷриба бигиранд, аз кадом система мешава пул кор карда, аз кадом, бигем, не фақат мардикорӣ боша, фақат мардикор, мардикор, рое ки мардикор, рое ки мардикор, не, хел набояд боша. Бояд буомӯзӣ чӣ хел карда. 30 сол мешава, як нақлиёти Душанбе то пойтахт Тоҷикистон надора, нақлиёт нест, определённый нақлиёт надора. Мести дар кӯча, голосовать мекунӣ, ранги проститутка ворӣ мести, дис мевардорӣ, кадоми беста барад, дар аму 3 суму 5 сум бигира, барад тонамҷа, тамом, вот и всё. Ина чанд сол шид, ки Рустам Эмомалӣ раиси шаҳр аст. Рӯзи дурост кира таксиёра нав кунен, такси, таксира нав кунен, тамом. Беғарз аз такси дига чӣ нест. Шумо дидем, ки полицияи Тоҷикистон, бигем, ки мошинаш нав шида бошад? Шумо дидем, ки як системаи нав шида бошад дар Тоҷикистон? Не, нашидааст. Ин намешавад. Барои нав шидан ақл дар кор аст, калла дар кор аст. Бояд кор кунӣ, бояд бишинӣ, бояд мардум қатъи кор кунӣ. Инсонҳое ки зидди ту гап мезананд, камбудии тура меган, бояд ӯра гӯш кунӣ, ки чӣ баи камбудиро гуфта истодааст. Аз гуфтҳои ӯ бояд истифода барӣ, на ӯра сир кунӣ. Биё, бачам, биё, бугӯ камбудира, биё, ислоҳ кунем. Ма бошам, кадоме аз кадом вазифа камбудӣ мега ку, меёрумаш, дар ҳам вазифа мемонамаш. Биги ку, ислоҳш ку, бачам, худат ислоҳ ку. Камбудира дидӣ, и раис карда натонист ислоҳ, раис, давай, до свидания. Барое ки камбудӣ будаст дар иҷа, инаи бародар дид, инаи бача, инаи ҷавон дид, инаи бача ҳамин рӯз раиси анами сохтор мешава. Пуст инами сохтора инами бача тоза куна, кор куна дар болош. Любой инсон аку камбудира мега, ки фалон масъала, фалон ҷо камбудӣ дора, фалон ҷош камбудӣ аст, яъне норозӣ ҳастем, ҳамура меёрум, дар ҳамуҷа раиси анаму сохтор мемонам. Биги, ислоҳш ки, бачам, ислоҳ ки, ҷон тагардам. Худат камбудира дидӣ. Ана як инсон критика карда наметавона. Як инсон любой соҳара критика кардаги инсона оварда, раиси анаму соҳа мемонам. Мегӯм, биги, дилхоҳ, дилхоҳ ислоҳ ки иҷара ба мара отчёта биёр, ба кабинета биспор отчёта. Ман на хел ватандорӣ мекунам оянда, на ин ки як инсон мара критика куна, ура террорист бугум, сир кунам, бизанам, барам, зиндон кунам. Як инсон камбудира гуфт, ма барам, ура бикишим, сирш кунам. Не, ин чиз намешавад. Мегӯм ку, айдан кадоми мара критика кард, кадом сохтора, кадом соҳара критика кард, мегирем, меёрумаш, раҳбари унам мемонам. Хича биги, мегӯм, ҷон тагардум, ислоҳ кун. Ку бибинем, ки ҷо камбудӣ мешава, ки камбудира мебина, анаму раҳбари анаму камбудӣ мешава, анаму камбудира ислоҳ мекуна, барое ки ӯ дида тонист ва раҳбари ҳаму сохтор дида натонист камбудира. Анай хел ман ватандорӣ мекунам оянда. Саломат, сарбаланд, хонатон обод боша. Фикр назартона бинависед, битонем подписаться кунен, духотон бирасад.